духтурҳои Дубай гуфта истодаанд, ки метавонанд қадди Абдурозиқро тавассути ҷарроҳӣ 70 сантиметр баландтар бикунанд. Салом дӯстони азиз, бо шумоён ҳастам ман Матин Муҳиддинов. Дар интернет як навори видеои бениҳоят зиёд паҳн шуд, ки дар он гуфта шудааст, ки гӯё ки духтурҳое ки дар Дубай қарор доранд, онҳо Абдурозиқро аз назорат гузаронда ва гуфтаанд, ки имконият ҳаст, ки Абдурозиқро тавассути ҷарроҳӣ қадашро боз 70 сантиметри дигар баландтар кардан мумкин аст. пули ҷарроҳиро пурра худи Дубай месупорад ва аз Абдурозиқ ягон хел маблағ намегиранд ва ҳатто ба ӯ як хона дар маркази Дубай туҳфа мекунанд. пас аз шунидани ин маълумот як фикр аз майнаи сари ман ҳеҷ берун намеравад. барои чӣ Дубай Абдурозиқро ба худ ҷалб кард, ба ӯ хона медиҳад, мошин, ҳама чизро туҳфа мекунад ва ҳатто визаи 10 сола доданд. шояд онҳо мехостанд, ки як одами қадпасти бесоҳибро гирифта ба ӯ таҷрибаи духтурӣ гузаронда ба таври сунъӣ қадашро баланд кунанд ва бубинанд, ки ин корро кардан метавонанд ё ин ки не. яъне ба онҳо одами таҷрибавӣ лозим буд ва аз ҳамин сабаб онҳо Абдурозиқро ба худ ҷалб карданд ва дар ӯ таҷрибаи духтурӣ мегузаронанд ва агар тавонанд, ки қадашро баланд кунанд, пас дар оянда дигар одамонро бо маблағи бениҳоят зиёд қадашонро баланд карда боз ҳам маблағ, боз ҳам пули зиёд кор мекунанд. шумо дӯстони азиз дар ин бора чӣ фикр доред?